شهر مسکو پایتخت روسیه با تقدیم یک عالمه مهر سلام به شما عزیزان دل. این شو برنامه چراغک سالنوی صنعتکاران تاجیک در مسکو است. اکنون آغاز محفل را از استقبال صنعتکاران شروع میکنیم. тамошобинони азиз, нахустин меҳмони барномаи мо сарояндаи шинохта бону Зарина Абдуллоева аст. саломи худро ба кулли мардуми Тоҷикистон мерасонам. айноми худам аз номи ҳамаи дӯстон соли нави мелодӣ ба ҳамаи шумо муборак бошад. Сарбаланду хонаобод бошед. ташаккури зиёд. зинда бошед. хуш омадед. моро ҳамроҳ бошед. меҳмони навбатии мо ҳунарманд, ровӣ, сароянда, инчунин ташкилкунандаи базму сурҳо дар шаҳри Москав Салоҳиддин Бобоҷонов ҳастанд. الهیم سال 2022 با فیض و با برکت شود. کسب و کار همه شما با برکت یاد. صحت سلامت آمدیم، صحت سلامت رفتن با وطن هر یکی ما با مناسب گرداند. باز یک بار دیگر تبریک سال نوتون. нафаре ки бисёр номдор аст, нафаре ки кулли санъаткоронро сарҷам намудааст дар шаҳри Москав. ҳунарманд, овозхон, сарояндаи беҳтарин Обидини Шамсиддин. ба ҳамаи ҳамватанон, ба ҳамаи ғарибон соли нави мелодиро табрик гуфта, ба ҳамаи онҳо аз даргоҳи Яздони пок сиҳатию саломатӣ, умри бардавомро хоҳонам. ташаккур ба шумо барои саҳми беандозаи худро гузоштан дар ин консерт. як гулдухтари зебои тоҷик ном дорад Гавҳари Кулобӣ. ҳунарманд, сароянда, инсони бисёр ҳам зебо аст. салом алейкум. хуш омадед. зинда бошен, саломат бошен. салом арз мекунам ба ҳама мухлисҳо, ба ҳама мардуми Тоҷикистон ва ба кулли мардуми ғариб. ҳар яки шуморо ба ин соли мелодӣ табрик консерт ва ба ҳар яки шумо хонаи обод тани сиҳатамона дорам. соли наватон муборак. зинда бошед. ду ҳунарманди шинохта Сангалии Шарифзод ва Тоҷиддини Сайфиддин. хуш омадед. салом ба шумо. гитара куҷо аст Сангалиҷон? гитараро мутаассифона нагирифтем бо худ, чунки дар назди мардум дар саҳна мехонем ва соли нави ҳамаи мардуми тоҷикро муборакбод мегӯем. Тоҷинҷон, бале, як чиз дигар мехоҳам зам кунам дар суханҳоям. ин ду сароянда яке аз машҳуртарин, сермухлистарин дар шабакаи иҷтимоии YouTube, машҳур ҳамчун гитаранавози машҳур ва сарояндаҳои хеле хуб ҳастанд. ҳамин Тоҷиддинҷон. рост мега ака. аз номи худам ва аз номи тамоми санъаткорон ҳамаи шуморо ба ин соли нав табрик мекунам, муборакбод ва гуфтанем ки чизе ки дар 2021 буд фаромӯш кунед, аида зуртар шад дар 2022 шуморо интизора. зиндаву саломат бошед ака. Сангалиҷон, аз ҳамон сурудакҳои бисёр ҳам шух як ду мисра агар иҷозат бошад дар оғози маҳфил. кадом сурдофун? як суруде ки беҳтарин бошад. гумонам орзуҳоям ба гӯристон намемонад, дили пурғу саз ғамси нағамбирён намемонад. тамошобинони азиз, орзуи онро дорам ки дар соли нави мелодӣ умратон мисли ҳамин арчаи зебо сарсабз бошад. меҳмони навбатии мо Дилшодӣ Сайдалӣ аст. зинда бошен, сарбаланд бошен, хонаобод бошен. азизони дили санъаткорони мо пайи ҳам омада истоданд. меҳмони навбатӣ сарояндаи ҷавон Заур Беков аст. таманниёти шумо ба кулли мардуми тоҷик, ба кулли ҳамватанони азизамон? ҳамаи ҳамватанонро ба ин соли навашон табрику таҳният гуфта, ба онҳо умри дароз, сиҳату саломатӣ орзумандам. ногуфта намонад ки ҳунарманди ҷавони дигар Беҳрӯзи Сафарзод низ инҷо ҳамчун сароянда иштирок мекунад дар барномаи соли навӣ. аз чеҳраи хандонатон маълум аст ки бисёр хушҳол ҳастед. раҳмат. тамоми мардуми рӯи дунё ба фарорасии соли нави мелодӣ табрику таҳният намуданд. соли 2022 бигзор соли пурбарур бошад. идомаи барномаи чароғаки солинавӣ аст. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки ҳунармандон хеле зиёд ҳастанд. Шаҳзод Сабуриро низ истиқбол мегирем ба барнома. Шаҳзод, салом ба шумо. салому дуруд ба кулли бинандагони ин навор, ба кулли ғарибон. шоми имрӯз мо консерт дорем. ҳамаи ҳофизони Тоҷикистон, ҳамаи шуморо интизор ҳастем. иштирокчии навбатии мо сарояндаи хеле ҳамҷавон Бадриддини Садриддин аст ки ӯро мо пешвоз мегирем ва табрикоти Бадриддинҷонро баҳри шумо ба сами шумо мерасонем. аз куҷо омадед? аз кадом гӯшаи Русия? аз Московский област, город Истра моро даъват намуданд ба ин
тарабхона омадем ба чароғокии соли нави. ман аз номи худам ва аз номи кулли санъаткорон мардуми ғариб мардуми тоҷикистоно табрику муборакбод мегӯям дар ин соли нав муборак буд. меҳмони навбатӣ мо оҳангсоз ва сароянда Аҳлиддин Ҳакимов аст. Аҳлиддин ҷон, салом ба шумо. Хуш омадед. раҳмат. дар соли нав чӣ орзу доред ва бо худ чӣ овардед дар ин консерти соли нав? дар соли нав ба кулли мардуми муҳоҷир, кулли мардуми тоҷик ки дар берун аз сарзамини тоҷик ҳузур доранд, бигзор пеш аз ҳама тансиҳатӣ, хонаободӣ ва дар соли нав бигзор ҳама бурдбориҳо, хушкомиҳо насиби ҳамагон гардад. тамошобинони азиз, ба ҷуз сарояндаҳо ин ҷо як меҳмони бисёр ҳам азиз дорем, навозандаи асбобҳои нафасӣ Меҳроҷиддин Ҳалимов. Меҳроҷиддин, хуш омаданд. Салом ба шумо. дасти холӣ наомадед? Не. чӣ доред дар ин чомадонатон? асбоби саксофон аст, беҳтарин асбоб аст. имрӯз мо як беҳтарин мусиқӣ тайёр кардем ки инаш бошад. аз беҳтарин мусиқӣ аст. имрӯз дар соли нав мо кӯшиш мекунем ки ба назди тамошобин сайри худро гузорем. ташаккур зиёд. хуш омадед. марҳамат. дӯстони иззатманд, идомаи барномаи чароғаки соли навӣ аст. бахтовари Сафарзод аст ҳамроҳи ман. бахтовар ҷон, хуш омадед. дар ин соли нав аввало саломи худро ба ҳамаи ҳамватанон мерасонам. бигзор дар соли нав чӣ орзуи нек дошта бошанд, ҷомаи амал пӯшад. соли нав ба ҳамаи ҳамкасбон, ба ҳамаи мардуми тоҷику тоҷикистони сарбаланд муборак бошад. ба вақти рақси мавзунат ба чашмони дилафзунат кабутар дар ҳаво оҳу ба саҳро гашта мафтунат. ҳамроҳи ман яке аз рақосаҳои хушхиром Нилуфарбону аст ки бо пироҳани зебои соли навӣ омадааст ба тарафхонаи зебои Виктория. Нилуфар, самимона соли нави мелодӣ муборак бошад. табрикоти шумо баҳри кулли ҳамватанони азиз. салом алейкум ба ҳамаи мухлисони савту навои санъаткорон ва аз ҷумла ҳама устодоне ки дар ин ҷо қарор доранд. аз номи худам аслан хоҳони онам ки дар соли нави 2022 ба ҳама мушкилоти зиндагӣ нигоҳ накарда ҳамеша ба роҳи рост раванду бар онҳо бурдбориҳо хоҳонам дар ҷодаи санъат. тамошобинони иззатманд, шогирди шодравон Суҳроби Сафарзод Фарух Субҳонзод омадааст ба консерти соли нави мо. салом Фарух ҷон, хуш омаданд. фарух ҷон, чун соли нави мелодӣ аст, шумо як ҳунарманди бисёрам шинохта ҳастед. чӣ таманниёт доред баҳри кулли нафароне ки шуморо тамошо мекунанд? карда истодан. аввало саломи худро ба халқи азизам тоҷикистон мерасонам. бигзор ки ҳамеша дар ҳами соли 2022 дар зиндагиҳошон бурбориҳо пурфайзу баракат. саломи тамоми ғариборо ба модараки меҳрубону мерасонам. зинда бошен, соли наватон муборак бошад. тамошобинони азиз, зиёда аз 20 сароянда ворид шуд ба тарафхонаи зебои Виктория дар шаҳри Москав. Рустами Сарбандиро мебинам. Рустам ҷон, хуш омадед бародари азизам. соли нав ба ҳама муборак. парвардигор ба ҳама эмону тавфиқ бита. насиб карда бошад, кардем аз рудаки нав. боз ҳама эҷодиёти кардагимон мехонем барои мардума. хела буд мо ҳам дар саҳна набудем. насиб карда бошад, ҳамирӯз дар ҳами соли нав ба мардум сурудомона туҳфа мекунем. тамошобинони азиз, маҳфили мо идома дорад. Сайлигул Умедова ва Равшан Ҷурабеков ворид шуданд ба тарафхона. биёед аз онҳо суол кунем ки чӣ табрикот доранд. салом алейкум. салом, хуш омадед. Равшан Ҷурабеков, Сайлигул Умедова, табрикоти самимонаи шумо баҳри кулли мардуми тоҷик ва тоҷикони дунё. ташаккури зиёд. ҳама шуморо ба соли нав хуш омада мегӯям дар тарафхонаи Виктория. соли наватон муборак бошад. акай Равшан, то ҷое ки ман медонам шумо як инсони бисёр ҳам сарояндаи хуб ҳастеду шух ҳастеду. биёед як шӯхии солинавӣ кунем. шӯхии солинавӣ дар ин соли нави мелодӣ ҳамаи мардуми ғариба табрик мегӯям. сарбаланд бошанд, дар ҷое ки набошанд, фарзандои шаҳр обод бошед. чӣ муроду мақсад доред, ҷомаи амал кушад, ҳама вақт ҳамақи сарҷам бошед. парвардигоро ҳамаи шуморо дар пушти паноҳиш нигаҳбон бошад.
идома дорад барномаи чароғаки соли нави. Таманнои Аминҷонро истиқбол мегирам. амрои бахтовар аст. Таманноҷон, хоҳарам, хуш омадед. салому алайкум ба кулли мардуми ғариб, ба кулли мардуми тоҷикистони азиз. чароғаки соли навӣ ба ҳар як хонадони мардуми тоҷик муборак боша. дар ин соли нави мелодӣ ба ҳар як мардуми тоҷик, аҳли санъаткорон мехоҳам ки соли бобаракат, бобарор бошад. соли нави ҳар яки мо шумо муборак боша, ҳамватанони азиз. Таманно, як суол доштам. ҳамин пироҳани шумо, имиҷи шумо чӣ маънӣ дорад, чӣ ном дорад? бисёрам зебо. махсус барои анами соли нав интихоб кардам. либоси соли навӣ. бале, бахтиёрҷон, бори дигар хуш омадед. зинда бошед. Тамошобинони азизи лаҳза, ҳамроҳи ман Барфак аст. Барфаке ки зеби барномаи соли навӣ аст. Барфак, хуш омадед ба Москва. Хуш бошед. Чиқеле ки мо маълумот доштем, шумо аз Тоҷикистон ба тамоми минтақаҳо гузар кардеду, ба Фаронса рафтеду, Москав омадед. барое ки Москав бисёр ҷои хуб аст, дӯстони хуб дорам. дар Москав бобои Барфӣ куҷо аст? дар аэропорт аст, аз Тоҷикистон омада истодааст, мумкин дар роҳ бошад мерасад. бобои Барфиро дар фурудгоҳ каме боз доштанд. ба фикри ман бале, дар фурудгоҳ ба фикри ман ҳуҷҷатҳояш каме мумкин омада истода бошад. бале, бобои Барфӣ дар фурудгоҳи Дамадедова аст. пас аз чанд лаҳза ба тарафхонаи Виктория мерасад. Барфак, чӣ орзу дорӣ барои тамошобинон? орзу дорам ки дар ин соли бобарор, дар ин соли бошкуф хонадони ҳар яки мо файзу баракат бошад, ҳама обод бошанд, зинда бошанд ва шоду хурсанд. ҳамин қадар. ташаккури зиёд. мо интизори бобои Барфӣ ҳастем. Барфакҷони ҷонона, шуморо ба боло бисёр мекунем. ташаккур.